Ассалому алайкум, бинандаҳои азизи телевизиони вилояти Суғд. Манзури шумо барномаи навбатии Тоҷикистон ватани азизи ман аст. Ҳамагон огаҳ ҳастед, ки таи 7 соле, ки дар қаламрави кишвар зери сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман баргузор карда мешавад ва аз ин озмун садҳо нафар ҷавонони боистеъдод рӯи саҳна муаррифӣ мегарданд. Тавре ки огаҳ ҳастед, тариқи барномаи Тоҷикистон ватани азизи ман мо аз дастовардҳои ғолибони озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман аз вилояти Суғд ба шумо маълумот медиҳем. Ин навбат меҳмони барномаи Тоҷикистон ватани азизи ман ҳастанд Муҳаммадҷон Ҷалилов. Муҳаммадҷон Ҷалилов 13 июни соли 2006 дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба дунё омадааст. Соли 2013 ба мактаби мусиқии шаҳри Хуҷанд ба номи Лоиқ Шералӣ дохил шуда, баъд аз хатми синфи 9 дар коллеҷи санъати ба номи Содирхон Ҳофизи шаҳри Хуҷанд санъати сарояндагиро аз устодонаш омӯхтааст. Муҳаммадҷон Ҷалилов соли 2025 дар озмуни байналхалқии Роза Востока, ки дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон бо иштироки намояндагони 7 давлат баргузор гарда буд, ширкат варзида, сазовори ҷои аввал гардааст. Худи ҳамин сол Муҳаммадҷон Ҷалилов дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок намуд ва мақоми дуюмро ба даст овард. Гулшани пурнеъмати даврони ман, манбаи илҳоми бепоёни ман, дида дар дил, нур дар чашмони ман, баҳор як дарди ман, дармони ман, баҳор як дарди ман, дармони ман. Ин диёри Тоҷикистони ман аст, модари дил банди ҷонони ман аст, модари дил банди ҷонони ман аст, модари дил банди ҷонони ман аст. Бинандаҳои азиз, таи 7 сол аст, ки маҳз зери сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қаламрави кишвар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман баргузор мегардад. Ҳамагон хуб медонем, ки ҳадафи озмун дарёфти истеъдодҳои нав аз миёни ҷавонон ва муаррифии санъату ҳунари эшон аст. Муҳаммадҷон Ҷалилов яке аз он ҷавонони боистеъдод аст, ки маҳз аз озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман муаррифӣ гардид ва ҳунару санъати хешро ба ҳамагон муаррифӣ ҳам карда тавонист. Ман мехостам нахуст аз шумо бо чунин суол муроҷиат карда бошам, ки Муҳаммадҷон кай дар дилаш меҳри санъатро ҷой дод ва онро кай барои худ кашф кард? Ташаккури зиёд, ки маро ба ин барномаатон даъват кардед. Ассалому алайкум, бинандагони азиз. Ман аз синни хурдсолиам бисёр ба сурудхонӣ шавқ доштам. Ҳанӯз ман синфи дуввум будам, ки маро тағоям ба мактаби мусиқӣ ба номи Лоиқ Шералӣ бурда, ба дасти устод Ҳомидов Даврон муаллим супурданд ва аз он ҷо ман сароидани шашмақомро омӯхтам ва ҳанӯз омӯхта истодам. Ба мизроби дигар қонун нишқат соз мекардам, ба мизроби дигар қонун нишқат соз мекардам. Навои пардаи ушоқ шаҳноз мекардам. Навои пардаи ушоқ шаҳноз мекардам. Чу мурғи бепару болам, ман аз афтодагӣ, лекин ба сӯят бетаваққуф чун нишқат соз мекардам. Оҳ, ёрам, нозанинам, ман аз ҷони шумо гардам. Оҳ, ёрам, нозанинам, ман аз ҷони шумо гардам. Имрӯз донишҷӯи коллеҷи санъатӣ ба номи Содирхон Ҳофизи шаҳри Хуҷанд ҳастед. Ман мехостам барои мо ва бинандаҳон камтар дар бораи ҳаёти донишҷӯие, ки имрӯз шумо дар коллеҷи санъатӣ ба номи Содирхон Ҳофиз ба сар мебаред, гуфта бошед. Инҷо чиро омӯхта истодаед, аз устодон барои худ чиро аз бар карда истодаед, устодони шумо киҳо ҳастанд, дар кадом озмунҳо аллакай шумо аз маҳорати худ, аз санъати худ дарак додед? Дар донишгоҳ ман таҳсил карда истодам. Дар он ҷо ман курси чорум мебошам. Ман бисёр дар озмунҳо иштирок карда, ҷойҳоро ишғол кардам. Нахустин дар ҳамин сол дастоварди ман дар озмуни Роза Востока мебошад, ки дар он ҷо дар мобайни 7 давлат иштирок кардем. Дар он ҷо мо 3 нафар будем, ман, Меҳрубон ва Ҷонибек будем. Дар он озмун ман якто суруди тоҷикӣ хондам, баъд суруди хориҷӣ хондам. Дар он ҷо бисёр, ин дар мобайни 7 давлат мебошад. Дар он ҷо ман иштирок карда, ҷои аввалро ишғол кардам. Мы вас поздравляем. Из какого города вы приехали? Таджикистан. Таджикистан, город Худжанд. Мо ифтихор мекунем, ки ҷавонон парчамбардорони мин Тоҷикистон ҳастем. Гузаштем ба иштироки шумо дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон Ватани азизи ман. Ин роҳ чӣ гуна оғоз ёфт, аз куҷо оғоз гардид ва натиҷа он буд, ки шумо ғолиб омадед? Дар бораи ана ҳамин қисми бахши ҳаёти худатон, ки ғолиб омадед, иштирок кардед дар озмун, чӣ гуфта метавонед? Вақте ки ман донишҷӯи коллеҷи санъат шудам, маҳорати худро сайқал додам, бо устодонам дар он ҷо бисёр омӯхтем мо. Баъд ба фикрам, соли 2023 буд, дар ин озмун иштирок карда. Дар он ҷо ман дар жанри эстрада баромад кардам. Дар даври аввалинаш ҷои аввалро ишғол кардам ва дар даври дуюмаш ҷо нагирифтам. Баъдан бо устодам Назира Ғайбуллонҷозода, он кас маро ба ин озмун тайёр карданд. Баъд соли 2024 иштирок кардам, дар даври аввалаш ҷой гирифтам, ҷои аввалро гирифтам. Дар даври дуюминаш ҳам ҷои дуюмро гирифтам ва мутаассифона дар ҷумҳуриявиаш ҷо нагирифтам дар он ҷо. Аз ин рӯафтода нашуда, ман ин соли 2025 иштирок кардем, ҷой гирифтем. Чӣ хеле ки мегӯям, рӯафтода шудан дар кор нест. Ин озмун ба ман бисёр маҳоратро сайқал медиҳад. Сарви равон дилбари ман, зеби ҷаҳон дилбари ман, нури саҳар дилбари ман, шамсу қамар дилбари ман. Ман хело Хурсанд мебошам, ки дар ин озмун ҷой гирифтам ва дар соли 2 соли аввал ҷой нагирифта будем ва ташаккуриҳои худамро ба устодам Назираи Ғайбуллончозода мерасонам, ки маро ба ин озмун тайёр карданд ва имсол иштирок карда ҷой гирифтем. Прощай, Карме, уехать должен я. Разлука мне судьбою суждена. Но помнить буду всюду я тебя и вспоминать прелестные глаза. Ах, знать хочу, ты будешь ли верна и будешь ли всегда ты ждать меня. Карме, Карме, полна любви душа моя. Карме, Карме, не забывай, молю тебя. A fantasia te tormenterà, a tanta cosa te farà pensar. Tu sì che la stessa che sai me, cambio che lo su sono te carme. Amore vero non si può tradire, sempiare chi na questo corre sì. Carme, Carme, da che lo sa non se che fa. Carme, Carme, lontano non te chi se può sta. Carme, Carme, da che lo sa non se che fa. Carme, Carme, lontano non te chi se può sta. Мин баъд ман мехоҳам, ки ҳунари худро сайқал диҳам ва на ин ки дар Тоҷикистон ва берун аз Тоҷикистон бошад, дар озмунҳо иштирок карда, парчами Тоҷикистонро баланд бардорем. Дар даври финалии Тоҷикистон зиман суруди Аре Мистер Икс «Снова туда» ро хондам. Ман аз фурсат истифода бурда, ташаккуриҳои худамро ба устодонам мерасонам, ба волидайнам мерасонам, ки маро дар ин ҷодаи санъат иҷозат доданд, дастгирӣ карданд ва ташаккуриҳои худамро ба Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки моро, мо ҷавононро, бисёр дастгирӣ мекунанд ва ба тамоми ҷавонон гуфтаниям, ки вақти худро беҳуда сарф накунанд, дар ин озмунҳо иштирок кунанд ва барои пеш бурдани санъати тоҷик саҳми худро гузоранд. Бе ту танҳоӣ кашидам, дарди ман боло гирифт. Бе ту танҳоӣ кашидам, дарди ман боло гирифт. Дид ранги ман табибу дар бари ман ҷо гирифт. Ҳай дӯст, ёрам, дид ранги ман табибу дар бари ман ҷо гирифт. Ҳай дӯст, ёрам, ёри бепарвои ман аз من خبرداری نکرد. یاری بی پروای من از من خبرداری نکرد. گرچه دودی آهی آتش بار من دنیا گرفت، دوست یارم. گرچه دودی آهی آتش بار من دنیا گرفت، ای دوست یارم. Бинандаҳои азиз, шумо барномаи Тоҷикистон ватани азизи манро тариқи телевизиони вилояти Суғд тамошо карда истодед. Меҳмони навбатии барнома ҳастанд Зоҳидов Муҳаммадҷон, ғолиби озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман. Муҳаммадҷон Зоидов соли 2002 дар шаҳри Хуҷанд таваллуд шудааст. Соли 2009 ба гимназия рақами 4 шаҳри Хуҷанд қадам ниҳода. Соли 2014 меҳри санъат ӯро ба мактаби санъати мусиқӣ ба номи Лоиқ Шералии шаҳри Хуҷанд овард. Муҳаммадҷон Зоидов соли 2014 дар озмуни байналхалқии Донак сазовори ҷои аввал гардид. Соли 2018 бошад дар озмуни сурудҳои Боймуҳаммад Ниёзов соҳиби ҷои аввал гардид. Муҳаммадҷон Зоидов хатмкардаи коллеҷи санъати ба номи Содирхон Ҳофизи шаҳри Хуҷанд аст. Ӯ соли 2025 дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок ва ғолиб гардид. Муҳаммадҷон Зоидов алҳол дар консерваторияи миллӣ ба номи Талабхуҷа Сатторов дар шӯъбаи ғоибона таҳсили илм дорад. Хушомадед ба барнома, Муҳаммадҷон. Овози шумо хаста набошад. Шумо ва шумо бар ин ҷавонҳое ки тӯли 7 сол дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман, ки бевосита бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қаламрави кишвар баргузор мегардад, ифтихори мо ҳастед. Шумо ҳастед ки имрӯз барои рушди санъати миллӣ, санъати анъанавӣ, санъати академӣ, ҳунару ҳунармандӣ саҳми арзандаи хешро гузошта меистед. Ман мехостам Муҳаммадҷонро ба бинандаҳо муаррифӣ карда бошам. Муҳаммадҷон кист ва кай ана ҳамин ба роҳи санъат роҳ ниҳод? Ман аз овони хурдсолӣ хеле шавқу рағбати зиёд доштам барои ҳамин сурудхонӣ. Тӯли 4 сол мешавад ки ман дар ҳамин озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман баромад намуда истодам ва хушбахтона ҳамин соли 2025 ба мо насиб гардид ки мо соҳиби ҷоиза гардем ва миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки мо ҷавононро дастгирӣ карда истодаанд ва мо бисёртар кӯшиш мекунем ки дар дигар озмунҳо иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гардем. Муҳаммадҷон, шумо гуфтед ки соли 4 аст ки ман дар ҳамин озмун иштирок мекунам, гуфтед, ва 4 маротиба, яъне ҳамин сол, соли 2025 ғолибиятро ба даст овардед. Яъне 4 сол шумо ҳунару маҳорати худро мукаммал кардед. Аз ҳамин иштирок дар озмун барои шумо чӣ дод? Иштирок дар озмун ба мо хеле як таҷрибаи калон шуд. Албатта, аввал соли аввал мо дар вақте ки дар он ҷо баромад намудем, бисёри вақт ҳаяҷон моро фаро мегирифт ва баъзан вақт асарро, матни асарро аз хотир мебаровардем аз ҳисоби ҳаяҷон будан, аз ҳисоби хурд будан. Ва имсол мана хушбахтона дар даври шаҳрии озмун сазовори ҷои дуюм гардидем ва дар даври вилоятӣ сазовори ҷои аввал ва дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои дуюм гардидем. Албатта, ҳар як озмун барои як иштирокчии он як мактаби ҳунар аст, мактаби маҳорату малака аст. Дар даври шаҳрӣ шумо бо кадом суруд дар матни кӣ баромад кардед? Дар даври шаҳрӣ бошад, мо суруди Ушоқи қассобро яъне сароидем. Ин суруд оҳанги классикӣ мебошад, оҳанги қассоб албатта. Ва мехоҳам як 4 мисраъшро ба шумо замзама намоям. Аз гирим эко. Ёрам ай а ҷонам Асири зулфи ту гардам, ки сар ба сар чин аст. Фидои лали лабад мешавам, ки мочин аст. Ой, ой, ёрам, фарёда. Ман аз лабони ту дашном орзу дорам. Шунидам, ки каломи ту сахт ширин аст, ёрам. Рақиб ба даври ту гардид, ман магар дидам. Биё, ба даври ту гардам, ки мақсадам ин аст. Додай ёрам, ай дода. Иштирок дар озмун ба мо хеле як таҷрибаи калоне шуд. Албатта, мо бисёртар бо дигар санъаткорони ҷавон дӯстӣ пайдо намудем, бисёр бо устодон ҳам вохӯрда, бо онҳо дарс гирифтем. Ба мо хеле як таҷрибаи калоне шуд, албатта. Муҳаммадҷон, албатта, озмун озмун аст. Дар озмун шумораи зиёди довталабон иштирок мекунанд. Даври аввал аст, даври дуввум аст ва даври ниҳоӣ. Шумо анами се даврро паси сар кардед ва маҳорати худро дар анами даври ҷамъбастӣ ба аъзоёни ҳакамон намоиш додед ва ғолиби озмун гардидед. Анами се марҳиларо чӣ гуна паси сар кардед? Се марҳила, вақте ки дар даври шаҳрӣ баромад намудем, сазовори ҷои дуюм гардидам ва ман аз ин чиз хафа ҳам нестам, барои он ки ман худам ҳамин асари ҳозир ба шумо сароидагиамро камтар, ба фикри ман, хатогӣ рӯй дода буд. Аз ҳамин сабаб ҷои дуюмро гирифтам. Ва дар даври вилоятӣ бевосита суруди як мушкиле буд, ки дар он ҷо ман сароида, бо худам навохта, сазовори ҷои аввал гардидам, албатта. Устоди шумо ки аст дар ҳамин ҷода? Устоди аввалини ман Ҳомидов Давронҷон мебошанд, ки дар жанри шашмақомсароӣ маро бисёртар омӯзонидагӣ ҳастанд. Ва дар асбоби мусиқии танбур бошад, шодравон устоди ман Ҳамроқул Ҷӯраев мебошанд, ки айни ҳол он кас дар қайди ҳаёт нестанд. Маро ба ин нозикиҳои асбобро ба ман омӯзонидагӣ ҳастанд, албатта. Ва ҳозир дар Консерваторияи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ман аз устодам Зоҳиршоҳ Ҳайдаров омӯзонида истодаам, албатта. Чаро маҳз шумо анамин жанри анъанавиро интихоб кардеду чаро маҳз анамин танбурро интихоб кардед? Сараввал ман сурудхонӣ аз нав вақте ки шурӯъ кардам, устоди ман дар жанри эстрада Бахтиёр Раҳматуллоев, шодравон устоди ман, ҳамон кас буданд, ки ман дар бисёри баромадҳо иштирок намудам ва дар ягон ҷо сароида набудам дар мактабҳои санъат. Ва устоди ман Ҳомидов Давронҷон маро ба наздишон даъват намуда, ба ман нозикҳои ҳамин шашмақомро омӯзониданд. Соли 2014, ба фикрам, озмуни байналмилалӣ буд, ки дар озмуни Донак, ки дар он ҷо иштирок намуда, ман сазовори ҷои аввал гардида будам. Ва боз оянда кӯшиш менамоям, ки ман дар бисёр озмунҳои калонтар шуда истодааст, дар он ҷо иштирок мехоҳам, ки иштирок намуда, сазовори ҷои намоён гардида, парчами Тоҷикистони азизамонро боз ҳам баландтар бардор. Ман ҳамин дар Тоҷикистон азизи ман бошад, дар даври аввал Ушоқи қассоб, дар даври дуюм Дугоҳи чор, дар даври сеюм Даромади ушоқро сароидам, ки хушбахтона ғолиб омадам. Ман миннатдории худро ба Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки мо ҷавононро хеле ва хеле дастгирӣ карда истодаанд. Шумо ҳамчун як эҷодкори ҷавон ягон суруди дӯстдошта доред? Ман бисёри вақт худам эҷод мекунам. Албатта, ман дар жанри эстрада ҳозир қариб як 7-8 суруд дорам, ки ман бо ҳамроҳи клиптаронааш онро пешкаши мухлисон гардонидаам. Ва аз жанри анъанавӣ бошад, суруди дӯстдоштаи ман ин Дугоҳи чор мебошад, ки мехоҳам, ки ба шумо чор мисраашро замзама намоям. Ин ҳама хунобакандар чашми гирёни ман аст, гашта пайдо аз ҷароҳат ҳои пинҳони ман аст. Қосиди ҷоно ки ояд баҳри қатли дигаре, қосиди ҷоно магӯ ку қосиди ҷони ман аст. Қосиди ҷонон ки ояд баҳри қатли дигаре, қосиди ҷоно магӯ ку қосиди ҷони ман аст. Хоб дидам дӯш ки олаб мегазам инак ҳанӯз, дар лабаш монда нишони захми дандони ман аст. Хоб дидам дӯш ки олаб мегазам инак ҳанӯз, дар лабаш монда нишони захми дандони ман аст. Мешавам хоки раши бо гарди ман бувад, ҳар куҷо ҷавлонгари сар бихиромони ман аст. Аз ҷигар ҷоми кабоб арзи хуни дил шароб, ки имшабон хун хораи бад маст мемони ман аст. Муҳаммадҷон, имрӯз шумо дар пеш чӣ нақша гузоштед ва алҳол бо кадом кору фаъолият машғул ҳастед? Ман дар пеш нақшҳои хеле зиёде дорам. Албатта, ман мехоҳам бо ҳамроҳи ансамбли худамон бисёртар сурудҳои Зинда эҷод намуда, пешкаши мухлисон гардонам. Албатта, ин нақшаи асосии мо мебошад ва дар оянда мехоҳам бисёртар кӯшиш намуда, ба халқи азизамо хизмат кунам, албатта. Муҳаммадҷон, шумо вақте ки интихоби матн, интихоби суруд ва оҳанг мекунед, аз кадом сарчашмаҳо истифода мебаред? Вақте ки мо интихоб карданӣ мешавем, дар назди устодон албатта меравем ва онҳо ба мо асарҳои беҳтаринро пешкаш мекунанд. Албатта, мо бо онҳо машқ мекунем ва рӯҳи шодравон устодони гузаштаро албатта шод мекунем. Ман низ ҳаракат мекунам, ки минбаъд бисёртар сурудҳо эҷод намуда, саҳми худро дар санъати мусиқии тоҷик боз ҳам баландтар бардорам. Бинандаи азиз, гурӯҳи эҷодии барномаи «Тоҷикистон ватани азизи ман» пеши худ тасмим гирифтааст, ки аз дастовардҳои ғолибони озмуни ҷумҳуриявии «Тоҷикистон ватани азизи ман» тариқи барномаи «Тоҷикистон ватани азизи ман» ба шумо маълумот дода бошад. Ин буд барномаи навбатии «Тоҷикистон ватани азизи ман». Боқӣ то барномаҳои оянда, бинандаҳои азиз, сеҳатманду сарбаланд бошед.